бародар, як савол доштам. Ду савол. Чанд сол шуда ватана надида? Фақат рост шавад. ман 2 моҳ пеш тара дар платинкаи шаҳри Екатеринбург дида будам, дар турникта кашол карда будем. Ман такси граница мезанам, ҳар ҳафта мерам миём. Бачо такси граница мегӯям. Такси Тоҷикистон, не? Тоҷикистон, айсар сиён. Бародар, он чизак аст ка? Чизак аст ка бародар? Бародар, ҳамаш бори шумо аст. Раҳмат бародар. Ина дорем. Чӣ будаи? Салом алейкум бародар. Бача, кубги? Бародар. Гуфтум реклама кунам. Канали мара? Биаят. Аят шай кия? Ай. Аят. Яц ай мырга яц шай хрус. Ту мырги убта ки мырги ту мырги мехли. Чӣ хеле гуфта? Саде мой? Чӣ хеле гуфту? Ами. Иму бетам. Хада бо. Хада ме? Куи? Амара. Эй, уж макри хидмат ҳо. Не. Короче, они ставили баграма. Бачо ми. Ташник швекон дай. Хочешь бисен дай. Чой швеклай. Чой даст. Ама шаджам хазор дустас нешда. О, шаски бизям да. Бачо бромадем рафтим ха. Хориҷони кадом кафе буд? Баграм, а? Ҳама мардуми тоҷика мегӯем ки ба ҳамин кафе биёян, а? беҳтарин таоморо дора бовар кунед. Беҳтарин кафеа, кафеи Баграм. Даба чиликова амин кафурдан бовар кунед дигар. Ина бародаро. Ҳама ҳамин бародаре ки дар ютубан дар ҳамин кафе омадагиян. Кадом ҳамин кафе бия, кафе мо. Ина бародаро, ҳамин кафе бародари мо ай. Кафе Баграм мегам. Шерони нар. Хуш омаден. Ҳаматон ба кафе мо хуш омаден. Хуш омаден. Садои умед хуш омадед. Саломат бошед бародар. Да, ман рафтум, паноямад ба худо. Фикр ақидаҳои худро дар комментария нависед. Бародаро, шумо мехоҳед ки мисли мо дӯст пайдо кунед ё не? Комментарио касе ки ақурат мекунад, бигу сарбаланд бошад, хона обод бошад, зинда бошад. мо ҳамита гуфтанем ки бародаро, ҳар он чизе ки мо мекунем, ҳар он чизе ки мо ба навод мегирем, ҳама ин заҳмат аст, вақт аст. бисёр наводҳои мо ба хотири мега хуби кардан наметонӣ, бадӣ накунӣ. қуввати некӣ надорӣ, бад накун. Окей, ақурат мекунам, ба хушон ақурат мекунам. Ба мо ҳеҷ чизе намереса. Ақурати ба мо ягон чиз намереса. Ба мо бо беҳтар асту хубтар аст. Яъне ки савоби хушона ба мо яъне ҳадия мекунад. Барои мо як фахр аст. ман як чиз дигаре гуфтанем ки бародарони азиз, шумо фикр мекунед ки дашном ақуратҳои шумо ба мо мерасад? Не. балки мо назара намекунем. лекин ҳар як видеое ки мо мекунем бехато нест. хато мекунем. дар оянда кӯшиш мекунем ки ислоҳ кунем. танҳо шумо фикратона, пешниҳодотона дар комментария нависед. бародар, чунин кардан беҳтар аст. фақат медуроед дизлайк, ақурат. шумо беҳтарин ва беҳтарин видеоро мо гузоштагием. серавно шумо дизлайк мондагӣ ё ки ақурат наистагӣ.
дар баъзе видеоро дидем ки ҳатто ҳаҷ мондага дар ҳаҷ баъзе бадбахти шумо ки модари тоҷик ҳаҷ рафтааст, шумо дизлайк навистагӣ, гапҳои ба қабе навистагӣ. Садқаи номи баҳре мо як камака кардам буд. Мисол оли давомаш мондаю, иншоалло мекунемаш. Лекин дар оянда мо видео хуб дорем. Алҳо хай чочен имкон амо карда истодем. Барои ки оз надорем буд ки мисол аника чизора ба тарзи оддияре ки качества карданда, хай иншоалло ки ҳаракат мекунем баҳри ватани худмон, баҳри халқи худмон беҳтарин роликора пешкаши муаззам кунем. бале. Акнун мо якҷо шуда аз як камера, ду камера, аз ду камера, се камера аллакай имконият дорем. Мо фикр мекунем ки чунин камераҳо дар киноҳои индийский нестанд. Бале, иншоалло хуб аст. мо бо ҳам дӯст шуда асбобҳое ки мо ба навор мегирем зиёдтар ва хубтар мешавад. Иншоалло. раҳмат ба бародари тоҷик акай Фахриддин ки ба дасти ман туҳфаро ба Садои Умед оварда расонд. Камера гирифтӣ. Надорем гап нест. Хеле аккурат мукай ба вуди камера. Лекин азизам раҳмат. бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинед мо дар шаҳри Екатеринбург бо ҳамроҳи дӯстон нишастаем. Албатта мо коргаро ва блогерои шаҳри Екатеринбург ҳастем. мо на танҳо блогерӣ мекунем, балки меҳнат мекунем. Барои ҳамин ҳама вақт мо дар кадом шаҳре, дар куҷое ки набошем, дар ҷустуҷӯи дӯстем. имрӯз як ба хотири Садои Умед мо як чанд дӯсти дигар пайдо кардем. ва ҳамин хотир бародаро шумо дам гуфтанӣ ҳастем, бигзор Садои Умед сухан кунад барои шумо ки дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст. Парешон ҳолӣ буд дар мондагӣ. Бале дӯстони азиз, бовар кунед бародари мо дар як мо ҳам гуфти гапҳо як 3-4 бор бо бародар вомехӯрем. Хеле гӯем ки як инсони хайрхоҳ, як инсони беҳтарина барои мо дӯсти мо ай. ҳамеша мо аст. Саломат бошед. албатта бародарони азиз, мо ҳар як нафаре ки дар ғарибӣ ҳамроҳи мо ҳамсӯҳбат мешавад, ҳамроҳи мо вомехӯрад, аз худи мулки Тоҷикистон бошад, барои мо дӯст аст, бародар аст. дар ин ҷо бародари мо аз худи ваҳдат имрӯз дар ин ҷо ҳузур дорад. бо ҳамроҳи Садои Умед мо кӯшиш мекунем ки дар дигар шаҳрҳои Россия бо дигар бародаро вобухӯрем. Иншоалло. мақсади асосии мо пайдо намудани дӯст аст. бигзор шумо мисли дигарон дӯст шавед. Саломат бошед. баъдан дар охир гуфтаниам ки бародарони азиз, ҳама вақт мардуми тоҷик сарбаланд бошед, ба сабр тоқат бошед. съёмка рафтест ай? اینجا سیانکا میکنی میرم سلام علیکم صدای امید پیوزه هستی؟ не Садои Умедро ба $500 дар ютуб пур кардагӣ. ин растане ки мията мегем, чӣ хеле ки мегем мията мегем, пудинаи лаби обӣ туҳфа мекунем ки бигзор ин пудина бӯяш чашми душман шакл кунава, димоғи Садои Умеда кушода кунад. барои ки ҳамчун дӯстай барои мо вақте ки мо ҳамсӯҳбат мешем бо Садои Умед, дигар бегонаҳо ҳам боша, Садои Умед ҳамчун дӯст қабул мекунад. дар ин ҷо ман ай бародаро ки мебинед дар ин ҷо бародаро нишонте имрӯз омадам ҳамроҳи мо. شمارم بلوگری نه؟ имрӯз вақти Садои Умед ҳамсӯҳбат шудем, дӯст шудем, боз дӯстои дигар пайдо кардем. барои ҳамагон
دیدی صدای امید کشوده است برادران. بله پاکستان این استالتون دل نمیشه. سلام علیکم برادر. این با کافه باگرام خوش اومدی. این کافه توجیکو در شهر یکاترینبورگ است. خوش اومدین برادر. ما خیلی خرسندیم که شما با کافه ما اومده من خوراکای بامزه زکات کردین. چی گفتن این برادر؟ چند سال شده همین خیلی در شهر یکاترینبورگ هستین؟ از کجا تاجیکستان میشین؟ الوحدت نزدیکی دوشنبه ها؟ تاجیکستان. در یک سال یک بار میرین؟ چند بار میرین؟ 6 ماه میرسیم یا میریم. شرط شرایط زندگی چه خیلی؟ سودا. در تاجیکستان خونه و در هست؟ ای طرف این کانال مو هست یکون خواهش دارین که ما یاردم کنیم شما. از طرف کانال سنگوی داریم که فرنگوت خواهش داریم که کانال مو را هم دستگیری کنیم خزینه های معرفت بداریم پدپیسر سنگیم. اگر کانال شما پل کار کند شما مقصد پل کار کنه برادر ما نیت کردیم که تو کار میکنیم انشالله خیر میکنیم. در یک جا خیر میگم همه بلوگرها فقط همین گپ هم میگن که ندیدیم. خیر میکنیم. اول ده همین خیلی میگه بعد میگه که 50 با 50 کشم بپرتیم انشالله. خیر که دیگه جستیم کشن این پارت و خیر نمیشه پکازو خیر یا نه خیر نمیکنیم. چیکار میکنی؟ خیر میکنیم. فهمو برادر همین کافه‌ای که در شهر یکاترینبورگ بسیار کافه‌های توجیک‌های مردم هست. کدام کافه بسیارتر خود میره او خود میخری یا که بسیارتر در خونه میخری؟ نه ما بسیار در خونه میخریم. ما خیلی کافه ها کافه خوب هم در مسلمان هم کافه باگرام یا کافه باگرام شهر یکاترینبورگ. من میگم کی خدا بگو امید. اینا کی خدا امید. چیزی کرده تو میره ایران میپرده. خدا میپرده. هی برادرو خوش اومده. خوش اومده. این هم کوری شما. در می افیت بگیرم میتونم کنم که در همه شرمنده بودم یعنی می‌خواد سامده تلی. با اشته تو ای гадо спокойно хурдеса ку ایران میپرده. کوی سن یک دوشه خودی. من کوزه تست کوزه زبون نه تمام شده. چونی کم با فکر زنده خورده شی سلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. خبرهای تجاری ما خطاستیم خزینه پاکستان. معرفت. نام تعریف کردگی خزینه معرفت مرامت چویا کشه. بعد امید بکشن که با فکر چون نه ولی بیست کوی چی نمیکشن. روزا ما تیار کنیم ما باید دوباره کنیم. ای از ما چی رولک بگیریم؟ چی رولک بگویم میکنیم؟ تصفح خلول سیون کرده. نه вообще-то. Вообще-то. دیگه گفتی اکن خود در توی فرمانش که دیریس من اومده. فهمیدی؟ خزینه معرفت. ما زمین رولک هم باید ما بناور بگیریم ها. کامera چی ممکنه؟ اسلام. اسلام توبه. подписаться کنیم. نه ویدیو ته ویدیو نکاتست. مون کنکریت نه. Что то бисёр гап зистами? Нашнахтума. Як хто там ардем. Як та блад, а? ай қурира нагире номроша ки да бало خور دیدی جیم мад дӯстузани та инай мошинамонаш бача садои умеда надидӣ садои умеда надидӣ садои умед хайр рафтем ва пули такси рафтем бародарони азиз
ин кор буд дар шаҳри Екатеринбург. бародарони тоҷик дар ҳаминҷо ба ҳамин вазифаи мошиншӯӣ. занг мезанам яро мойки шаҳр бе уҷо люксада мойка мойкара реклама кун ҳоли ҳушава диди на чӣ мегӯям? ай беру ҳуй мекунӣ я реклама мегум мойки шаҳр биё ҳам мойка реклама бо чӣ бугум та ҳеҷ набохӣ Тамом. и мойка пушидагай бачкока ина мойка зато хушу мешувам. ина дар байни 5 минут мошина шуштем 15 минут чӣ ман запис кардастам ай ака. 5 реклама раҳмат бародаро, раҳмат аға, барори кор дар ҳақиқат меҳнати хуб кардем. раҳмат ака. мойкатон дар гап нест, мошинмо сафед шуд. шона нишон метиҳам.